Ассалому алайкум домлои бениҳоят азизу гиромӣ барои тамоми мардуми Тоҷикистон. Мо як гурӯҳ мухлисони овози шумо ва мавъизаҳои шумо аз Душанбе. Дар масҷиди мо ҳозир 75 кассетаи шумо вуҷуд дорад. Ҳар бегоҳ гӯш мекунем. Шумо гуфта будед, ки ман дар бораи кибр ва ҳаёти ҳазрати Абубакр, Умар, Усмон, Алӣ суҳбат мекунам. Домлои азиз, мо бесаброна мунтазири ин суҳбатҳоем. Худованд шуморо аз тамоми меҳрубониҳояш баҳравар гардонад, ки мо аз забони шумо то имрӯз фақат ҳақиқати исломро шунида истодаем. Шаҳри Душанбе. Иншоаллоҳ Худо хоста бошад, яъне баъди анҷом додани ин саволу ҷавобҳо мо як мавзӯе дорем дар боби арақнӯшҳо ва касоне ки ба мардум арақ медиҳанд, дар маъракаҳои худ арақ доранд. Инҳо дар чӣ ваъиди сахт аз ҷониби Парвардигор аст. Иншоаллоҳ ин суҳбатҳоро баҳри шумо мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Дорухонаи Шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбе барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Бошад баъдаш иншоаллоҳ мавзӯи кибр аст, ки ҳамон бандаҳое ки имрӯз такаббурӣ мекунанд, чӣ дар назди Парвардигоршон, чӣ дар назди бандагони Худо, ки хеле ҳавобаланд ҳастанд, онҳоро ислом чӣ гуна мазаммат мекунад ва баъдан Худо хоста бошад аз ин чаҳор ёри пайғамбар баҳри шумо албатта суҳбат мекунем. Ва ин бародарое ҳастанд, ки як саволҳои зиёд аз Душанбе омадагӣ ҳаст, мехоҳам инҳоро баҳри шумо бирасонам. Салом ҳоҷии ширин сухан, ки фахри мардуми кӯлоби мо ҳастед. Мо як гурӯҳ мухлисони шумо аз шаҳри Душанбе, бозори Корвон. Якум савол мегӯянд, ки ният кардӣ кори нек, ният қабул мешавад. Оё ният дар ислом ҳаст ё не? Дар бораи ният каме хабар медодед. Барои ин ки шахсе дар мадраса мехонад ба мо гуфт, ки шахсе ки ният кард, ки аз занаш ҷудо шудан мехоҳад, дар ҳол ният қабул мешавад. Ё ин ҳақиқат дорад, ки ҳамон шахс аз занаш ҷудо мешавад? Оё дар ислом дар ин бораи ният ҳадисе ҳаст, ки аз забони ширини шумо мехоҳем шунавем? Аз шумо узр мехоҳем. Яъне агар шахсе ки ният кунад, ки ман аз занам ҷудо мешавам, ин маънои ӯро надорад, ки вай аз занаш ҷудо шуд. Зеро ки ҷудо шудан ин фақат ва фақат ба ҳамон лафз аст. Вақте то калимаи талоқро агар мард истифода набарад, ин ҳолат ба дилаш агар ниятам ки кунад, ин нияти дил эътибор нест. Агарчанде ки дар ислом, яъне мо шумо мехоҳем, албатта ният дар ислом вуҷуд дорад. Чигуна ки тамоми китобҳои аҳодиси пайғамбар вақте ки мо агар варақ мезанем, аввали аҳодисҳои пайғамбар сар мешавад иннама алаъмолу бинниёт. Ин аст ҷуз аз ин нест, ки ҳама амалҳои шумо вобаста ба ниятҳои шумост. Бародарои азизе ки Қуръонро хонда наметавонед бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хондани Қуръон. Ина бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон. Ҳам забони арабӣ қатъи нависаге, ҳам бо забони кирилликӣ тарзи хонданаш, ҳам тарҷумаш ҳаста. Инна аътайнака алкавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнака алкавсар. Ҳар як ояте ки мехоне тарҷумаш ҳаст, ҳам ба забони арабӣ нависаге, ҳам ба забони кирилликӣ нависаге, ҳам тарҷумаш бо забони тоҷикӣ ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чигуна ки тамоми китобҳои аҳодиси пайғамбарро вақте ки мо агар варақ мезанем, аввали аҳодисҳои пайғамбар сар мешавад иннама алаъмолу бинниёт. Ин аст ҷуз аз ин нест ки ҳама амалҳои шумо вобаста ба ниятҳои шумост. Яъне ҳар амалеро ки мо анҷом медиҳем вобаста ба нияти мост. Масалан, агар шумо ба намози ҷумъа омадед, нияти шумо чӣ ният аст? Агар адои намози ҷумъа бошад, Худо савоби ҷумъаро ба шумо медиҳад. Агар нияти шумо барои адои ҷумъа набошад, балки ягон нияти дигаре дошта бошед, барои хабаргирӣ ягон рафиқтон омада бошед, барои хабаргирӣ ягон хешу табортон омада бошед, ё барои ки ку гӯш кунем дар масҷид чӣ меган, бурда ин хабарҳоро дар ягон одами бо ифлоси дига бирасонем. Яъне ниятон чӣ нияте ки бошад, ҳамон ният дар шумо сазовор мешавед. ликулли имриин минҳу ма наво, гуфтааст пайғамбар, аз барои ҳар шахс мерасад онеро ки ният мекунад. Агар шумо дар хона як гов забҳ мекунед, ба мардум хомталош мисол тақсим мекунед, чӣ савоби калоне дорад агар нияти шумо аз барои Худо бошад. Ният агар рия бошад, худнамоӣ бошад, нишон додан бошад, шумо ҳамон ниятеро ки кардин ҳамон сазовор мешавед. Яъне чӣ нияте ки ба дили шумо мегузарад. Лекин дар масъалаи талоқ ин ният эътибор надорад ки инсон агар дар дилаш ният кунад ки ман мисол зан ман се талоқ гуфта, агар ба дилаш ҳамин нията гузаронад, зани ӯ се талоқ намешавад. Зеро ин талоқ ва дигар муомилаҳои савдоӣ ҳама вобаста ба нутқ ҳастанд. Яъне то агар забон аз забонаш накшояд, инҷа талоқ воқеъ намешавад. Бин баъзе одаме ҳаст ки ҳатто як сол, ду сол аз хона берун мешавад, ҳамон зана ҳеҷ кас талоқ гуфта наметавонад. Яъне ӯ зан ҳатто ки талоқ шуда ҳам нест, то вақте ки ҳамин шавҳар агар ҳамон лафзи талоқа истифода набарад. Ассалому алайкум, акай ҳоҷи Мирзо. Мо аз шаҳри Душанбе ба намоз омадем. Мо аз шунидани амри маъруфи шумо хеле чизҳоро омӯхтем. Шумо дар яке аз сабтҳои худ гуфтед ки бо ҳамсояҳои худ хайру саховат кунед ва нек бошад. Вале ҳамсояҳои мо падари маро соли 1993 дар моҳи шарифи Рамазон бе ягон сабабе ба қатл расониданд. Ман чӣ хел ба вайҳо муомила кунам, худ бигӯед ва дар ҳаққи падарам дуо кунед ва Худо шуморо нигаҳбон бошад. Ҳоҷи Мирзои Ширинзабон, нависанда Салоҳуддин. Яъне Худованд ин падарро раҳмату мағфират кунад ва гӯрашро Худои меҳрубон пурнур бигардонад ва ин фарзандошро Худои меҳрубон аҳли ҳидоят гардонад. Ва ба ин бародар мо чӣ гуфтанӣ ҳастем? Албатта дигар Худованд он солҳоеро ки дар инҷа ин бародар ёдовар кард, Худои меҳрубон ҳеҷгоҳ ин ҳолатҳоро дигар болои ин мардуми тоҷик наорад ки хеле ҳолатҳои нохубе буд ки ҳамаи мо ва шумо аз ҳолатҳои нохуби ин чашидем, хеле озурда шудем, хеле монда шудем. Чӣ беадолатиҳо, чӣ авбошиҳо албатта дар ин солҳо сар зад. Алҳамдулиллоҳ ки алҳол ин оромиву ин якдигарфаҳмие ки дар байни мост, ҳазорҳо ба сӯи Парвардигор шукрона кардан дар кор. Лекин ин бародар бояд ки ин ҳамсояҳое ки ба қатли ин падари ин ҷавон даст задагӣ ҳастанд, ислом Албатта ҳама вақт бахшишро дӯст медорад, ҳама вақт бахшишро дӯст медорад. Агар ин ҳамсояҳо ислоҳ шуда бошанд, имрӯз намозхон бошанд, агар имрӯз пушаймон шудагӣ бошанд, бояд ки ин бародар яъне аз гуноҳи инҳо гузарад, ба инҳо муомила кунад ҳамчун ҳамсоя. Чигунае ки пайғамбари худоро агар шумо ҷанги Уҳуд агар ёд дошта бошед, чӣ пешониша захмӣ карданд, чӣ абрувои эшона захмӣ карданд, чӣ дандони муборака, чӣ рухсораҳои муборака, ҳамаро хуншор карда буданд. Лекин вақте ки он асирҳоеро ки дар ин ҷанги Уҳуд ба даст омада буд, дар дасти мусалмонҳо асир омаданд, расули акрам гуфтанд бо ин асирҳо муомилаи хуб кунед. Яъне ҳеҷ гоҳ амр накард ки ин асирҳое ки инҳо сабаб шудану чеҳраи ман хунолуд шуд, инҳоро ҳамаро ба қатл бирасонед нагуфт, балки бо ин асирҳо гуфт муомилаи хуб кунед, зеро инҳо нафарҳое ҳастанд ки намедонанд, он чизе ки мекунанд аз рӯи нодонӣ карданд. Яъне ин шахсоне ки имрӯзам он рӯзам дасти мисол ба қатл задан, чӣ мисол хона як одам ҳаром кардан, ки имрӯз ман медонам баъзе аз онҳоро ки бовар кунед дар қатори шумо нишастагӣ ҳастанд, намоз мехонанд, аз ҳамон солҳо ва аз ҳамон корҳои худ хеле пушаймон ҳастанд, хиҷолат ҳастанд. Иншоаллоҳ худованд гуноҳҳои инҳоро мебахшад. Худи пушаймониро пайғамбари худо гуфтааст ин кафорати гуноҳ аст, агар пушаймон шуда бошанд. Лекин ин бародари мо ҳам бояд ки гузар кунад, бояд ки бахшиш кунад ва ба ин ҳамсояҳо муомилаи хуб кунад. Лекин падари ин иншоаллоҳ аз дасти ин гуна агар шахсонам ки ба қатл расонида шуда бошад, ин як дараҷоти хеле баланди бурдагӣ ҳаст. Бояд ки ин ҳам албатта фаромӯш накунад. Ё агар назар кунем мо шумо, ваҳшӣ ҳазрати амир ҳамзаро ба қатл расонид, аммаки пайғамбар буд. Вақте ки имон овард, пайғамбари худо ба ӯ чизе нагуфт, ба ӯ чизе гуфта натавонист, зеро вай дигар имон овардагӣ буд. Ман яке аз мухлисони шумо аз шаҳри Душанбе сабти овоз дорам ва кассетаҳои шуморо ҳам мефурӯшам. Оё бигӯед ки боз кассетаҳои ҳофизҳоро ҳам мефурӯшам? Кори ман хато ҳаст ё рост? Ва шумо чӣ мегӯед дар ин бора? Ягон сухане бигӯед. Ва ман 100 сомон барои масҷид хайр кардам. Дар охир дар ҳаққи ман дуо кунед то ки худованд гуноҳҳои маро бибахшад ки хеле бандаи гунаҳгорам. Савол: оё одамҳои чашм мекунанд мегӯянд ки чашм ӯро мерасад, оё ҳақиқат дорад? Дар паноҳи худо бошед. Ҳоҷи Мирзои Ширин сухан. Нависанда Рустам аз шаҳри Душанбе. Ин якум саволе ки мисол кассетаҳои дигар ҳофизҳоро мефурӯшад, агар онҳо сурудҳое бошад ки барои бигем беҳбудии ахлоқи имрӯзаи мо ва шумо набошад, яъне онҳо чунон як тарабе дошта бошанд ки инсонро дар як ҳаяҷон биёрад, онҳоро чӣ гӯш кардан ва чӣ фурӯхтаншон ҳаром аст дар ислом. Онҳо ҷоиз нестанд. Ҳатто ки агар аз ин гуна кассетаҳо агар истифода баранд, пули вай ҳам ҳаром аст барои ӯ. Инаш ҳақиқати ислом аст. Лекин шеърҳое бошад ки аз ғазалҳо иборат бошад, шеърҳое бошад ки бисёр як тарбияи хубе агар дар дохили онҳо вуҷуд дошта бошад, инҳоро гӯш кардан, фурӯхтан боке надорад. Чашм ҳақиқат дорад ё не? Албатта ҳақиқат дорад. Пайғамбари худо гуфтанд алайну ҳаққун, чашм ҳақ аст гуфтанд. Яъне чашм албатта заҳри чашм мерасад. Ва агар мо шумо охири сураи нунам ки хонем, тафсири ҳамин да أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليذلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. أنا همین آیه حسن بصری میگوید که خاص در بابی چشم آمدگی هست. که آخر سوره نون است، از پاره 29 از قرآن است. و حتی حبیب خدا حدیث دارد که چشم بعضی از آدمها را در قبر جا میکند و چشم گفت از پیغمبر بعضی از اشتر را در دگ جا میکند. این حدیث پیغمبر است که چشم اشتر را در دگ و انسان را در قبر جا میکند. یعنی البته زهر چشم وجود دارد، لیکن برای این مردم ما و شما مهره چشمی میگرفتند که یک بگیم کدام انسان اینا را دلالت کرد در یک شرک که خیلی گناهگار کلان میشوید، اونا هیچگاه شما را از چشم نگاه نمیدارد، شما را یگانه از چشم نگاه میدارد. شما فقط سوره آیت الکرسی را خوانین، سوره های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس خوانین، در داستاتان بدمین، در تمام وجودتان مسح کنین، انشاءالله خدا شما را از تمام چشم نگاه میدارد. لیکن اگر شما اینا را استفاده نبرین، بلکه ما و شما چوی توغ میگیم و بعضی چوی ها را میروان از مزارها و دیگر میارن، اینها در یک باره گناهگار میشین. شما چشمی که نمیرسیدگی باشد شما در چشم میرسد، زیرا اینا بیچاره خودشون حمایه کردن نمیتونن. به اینها صاف تماما اخلاص نبندین، اینا از شرکیات هستند، شما بسیار گناهگار میشوید. باور کنید از همین صحبت های در مهم مسئله ها که ما بسیار صحبت میکنیم، بسیاری گپ ها هم که به ما میرسد، میلش به ما هم که رسد، تا که شما اگر اصلاح شوین انشاءالله ما در تمام اذیتش راضی هستیم، اگر به شرط که شما از حقیقت این صحبت ها برخوردار شوید. نکنید اینها را. دیروز یک جوان خانه آمده است، باور کن حالت او را هیچ کس هیچ تصور کرده نمی شود. خیلی حالت وزین، خیلی بیماری سخت بیچاره را فرا گرفته است. من گفتم چی تبابت کردی؟ گفت همون مزار در یک ملا هست، گفت کی که میرم، گفت از همون خاک همو یک جاروب دارد، گفت همین پشتای مده، گفت میمالد، گفت میشکد، گفت و مرا مهلت داده است که 20 روز بعد تو شفا میابی. همین دروغ ها چی لازم هستند؟ من اون جوان گفتم نخواه که تو اینقدر صحبت میکنیم و اینقدر از این خبرها خبر میتیم، تو کجا را گوش میکنی؟ اون بیچاره‌ای که در دستش جاروب دارد یا مثال تر به این کارهای شرکیات دلالت میکند و احتیاج هم 5 سامان و 10 سامانی تر دارد، اون بیچاره همه فکرش به سوی همون پولی تا هست و پروای شفای تا هم ندارد. شفا در دست او هم نیست آخه. بدنت میسوزد، درمند است. الحمدلله امروز بیمارخانه ها رفته در طبیب ها نشان بتین آخه. میبینی که یگان زیان است. الحمدلله امروز جوانهایی هستند که از قرآن آیت قرآن میخوانند، اونها را بیار تا که مثال قرآن قطعی تو را شفا کنند. خدا رحمت کند همین مزارها را. سلام داملای خوش زبان حاجی میرزای محترم. بعد از سلام این که من یک مادر علم دیده، من دخترم را به شوهر دادم. بعد چند حادثه رخ داد که از حکم شرعی چنان بیرون است که حتی زبانم بر گفتن او نمیپیچد. خسور این دختر با او نیت بد میکرده است. پسرش از این اخلاق پدر درکدار شده مدت 4 سال است که برآمده به روسیه رفته است. بعد من به خانه دخترم رفتم، دیدم که خسور او را بوسه میکند. گفتم این چی واقعه است؟ دخترم به من گفت که این نیت بد است. برای همین شوهرم برآمده رفت و گفت که من دیگر از خصلت بد پدرم دیگر بر نمیگردم. من دخترم را گرفته به خانه‌ام آوردم. شما عالم شناخته در این موضوع چی میگویید که 4 سال هست که دخترم در خانه هست، شوهرش جوابش را نداده است. آیا حق دارد که به شوهر براید؟ شما در این باره چیزی میگفتید. التماس در این باره جواب مفصل دهید که ثبت کسی توی شود که ما یک گروه مخلصان شما از شهر دوشنبه. ما شکر خدا میکنیم که چنین پیشوا را خدا نصیب ما کرده است. ما همیشه ثبت‌های شما را گوش میکنیم و از چندین راه‌های بد گشتیم. خدا عمر شما را دراز و علمتان را زیاده گرداند. خدا حافظ حاجی محترم. یعنی البته ما در این موضوع ها صحبت ها داشتیم. من چندین بار چی در باب ستر، چی در باب خلوت کردن و چی در باب قبول مهمان از جانب زنهای ما و شما چندین بارها صحبت ها داشتیم. البته پیغمبر خدا به حکمت نگفتند، در حدیث های فراوان برای ما و شما خبر میدهند. لا یخلون رجل بامرأة الا کان ثالثهما الشیطان، که این حدیث ترمذی است. هیچگاه زن همراه زن هیچگاه خلوت نکند یک مرد بیگانه، زیرا یقین داند که سیوم اونها شیطان است. هیچگاه باید که زن یعنی با مرد بیگانه، چگونه ای که امروز زنهای مردم ما و شما مبتلای این بلا هستند و عاقبت به این خیلی حالتهای ناخوب دچار میشوند که دیگر افسوس میخوریم، دیگر هیچ فایده نمیکند. این پیغمبر خدا میگوید شما هیچگاه حق ندارید، چی برادرش باشد، چی خیش و تبارش باشد، با زن در یک خانه تنها نشیند، زیرا که سیوم شما شیطان میشود، گفت پیغمبر. و شیطان در هر یک رگ و خون شما بی نهایت تیز حرکت میکند. ببینید این حالتی که هست، باور کنین، گفتی این مادر زبان انسان نمیپیچد. چه یک حالتی خیلی شرمندگی، چی دنیا و چی آخرت است. از پشت چیست؟ از پشت آن است که خسر با کیلین شاید در یک خانه تنها ایستادگی باشند. ببینید این حالتی که هست، باور کنین، گفتی این مادر زبان انسان نمیپیچد. چه یک حالتی خیلی شرمندگی، چی دنیا و چی آخرت است. از پشت چیست؟ از پشت آن است که خسر با کیلین شاید در یک خانه تنها ایستادگی باشند و این حالت در او پیدا شده باشد. بسیار احتیاط کنید جوانای عزیز و پدرای مهربان. زن ما و شما حقوق ندارد رفیق ما و شما را مهمانی کند. حقوق ندارد که وی مرحمت گفته و به خانه درآورد، همراه او نشیند. حتی در یک حدیث پیغمبر خدا گفتم ایاکم و الدخول علی النساء، مردم گفت احتیاط کنید زنهایی که در خانه تنها باشند شما در اون خانه ها وارد نشوید. چی گفتند در دوام صحابه ها؟ فقال رجل یا رسول الله ارأیت الحمو، بچه عمکش چی؟ بچه تغاش چی؟ همسینفاش چی؟ پیغمبر گفتند الحمو الموت. اگر اینها گفت نزدیک شود، تصور کنید که این یک هلاکت است. و اینها گفت تیزتر باز حادثه برپا می شود. یعنی اون مرد بیگانه گفت از این ده گفت بیخوفتر است، زیرا که این زن شاید که جرأت نکند که پیش این مرد بیگانه درآید، لیکن وقتی بچه عمکش باشد، بچه تغاش باشد، همصنفش باشد، این زن با طریق اولاد در نزد او رفته می نشیند، با او هم صحبت می شود. برای همین اگر ما و شما ذره ناموس اسلامی داشته باشیم نگذاریم، این جایز نیست در اسلام. برای چی ما این سخنها را میگیم؟ این عاقبتش در ما و شما آمده رسیده ایستاده است. این فقط میتواند این مادر رفته در مفتیات مراجعت کند، یعنی اداره دادن فتوای طلاق است. این 4 ساله که این جوان به این همسرش نگاه و بین نکرده است، این در همون مفتیات اگر مراجعت کند اون جوانها برای این خط طلاق میدهند که در این مدت وقتی که شوهر که اگر هیچ نگاه و بین از جانب او نشود، اونجا در فتوا در اونها حقوق دارند، می نویسند، در دستش می دهند. از روزی که وی می نویسد علیه حکم طلاق واقع می شود. اون عده می پاید، 3 حیض کامل نگاه می کند، بعد او می تواند که شوهر کند. این یگانه فقط همون جای حل کردنش فقط مفتیات است. السلام علیکم داملای عزیز، ما در یک پنجشنبگی اشتراک میکنیم، فقط شیر برنج میکند از حساب نارسایی هایش و یک ملا داریم آن میگوید که پیش این شیر برنج خیزید، آیا این درست است یا نه؟ باور کنین چی برای همین ملایی که بیچاره همون یک شیر برنج دماند است، با همون یک شیر برنج همون هجوم کرده 5 کس 6 کس، همین حلال است برای همون ملا؟ آی ملا هم نیست بیچاره. اونا را شما ملا نگین، اونا گناهگار میشوین شما. اون ملایی که فقط پیش همون شیر برنج میخیستگی باشد و همون ملای شیر برنج است، اون ملا نیست. وای یکمش پیش شیر برنج خیستنش چی معنی دارد؟ گویا که پیغمبر شیر برنج خورده باشد. در یگان حدیث نآمد از پیغمبر شیر برنج خورده باشد. پیش شیر برنج نخیزین، بلکه این ملا خوب میشد که مردم میخیزانید از جاش، میگفت اینجا دیگر جای خوردن طعام ما نیست، بگذار بیچاره هم شیر برنج که دارد با همراهی فرزنداش خورد. اون مادر فیراد میکرد، میفهمانید این از دستور اسلام. از حساب انمین گونه ملاها بیچاره امروز فکر میکنه مردم که همه همین مراسم ها از اسلامند، اینا از اسلام نیستند. اینا را انمین گونه ملاها در گردن مردم بار کردگی هستند. اسلام هیچگاه برای ما و شما وزنینی نمیخواهد، هیچگاه نمیخواهد که بیچاره به یک شیر برنج مانده باشد هم را به مردم ده، بلکه اسلام ما و شما میگوید اگر همون آب نانی که وی یافته است با مقداری که کفایت کننده برای فرزنداش است، اگر همراه فرزنداش خورد روحی همون پدر و مادر شاد می شود. اینقدر وزنینی ها، اینقدر مشکلات ها بالای همین مردم آوردن چه حاجت است؟ اینا از اسلام نیستند. ممکن نیست پیش هیچ نه شیر برنجش خیزین نه پیش دیگرش، بلکه توانین همون معرکه را ترک کنین، انشاءالله ثواب میگیری. بگذار همون ملا بیچاره خودش خوردن گیرد، شما روین. سلام ای پیروی دین مبین اسلام حاجی میرزای عزیز، من یک سوال دارم که برادرم که برادر من حق دارد که زن مرا زند، که زیرا میگوید که من حق دارم، چیکار کنم؟ و با همین کار سبب شد و زندگی من ویران شد. حقیقت این را به من بیان کنید. من یک مخلص شما از ناحیه ورزاب شهر دوشنبه هستم. دوم سوال، پدرم از مادرم جدا شده است، وی زن دارد، از ما جدا می باشد. به من زکات دادن جایز است یا نه؟ برای آنکه زندگانی را من با همراهی مادرم دادرانم پیش برده ایستادم. اینجا یکم سوالش جواب میگوییم. البته برادر او حقوق ندارد که زن دادرش لط و قین کند، یعنی بالای اون زن فقط شوهرش حق دارد. اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها، گفت از پیغمبر، بزرگترین حق بالای همون زنها فقط شوهرها دارند. یعنی از تمام پستی و بلندی این زن فقط شوهر پرسیده می شود. از این خاطر این حقوق ندارد که زن اون برادرش لط و قین کند. و این پدری که اگرچنده که وی زن گرفته است، جدا هم کشیده باشد، فرزند حق ندارد که به پدر خود زکات دهد یا به مادرش زکات دهد، یا پدر و مادر مالدار باشد فرزنداش زکات دهند. این درست نیست در اسلام. فقط زکات دادن میتواند برادر برادر دهد، برادر خواهرهاش دهد، یا خواهری به دولت باشد میتواند که مثال خواهر و اپش زکات دهد. بین فرزندها دادن زکات جایز، لیکن بین پدر و فرزند یا بین دختر و مادر این در اسلام درست نیست زکات دادن. در پهلوی ما کسیته فروش است که دائم کسیته های شما را میماند و ما گوش میکنیم. شما یک ثبت خود گفتید که بچه بیزن علم داشته باشد پیش در آمدنش جایز است، ولی یک معلم میگوید که بچه یاش را ممکن نیست پیش در آمدن و میگوید که این ملای شما حاجی میرزا حزب تحریر است و تا روزی که هستیم آن چیزی که مسئله که هست انشاءالله ما حقیقت به گوش شما میرسانیم. امروز هر کس هر چی میگوید، ما را سلفی هم میگویند، ما را تحریری هم میگویند و دیگر مسئله های زیاد. باور کنین یک چیزهای میشنویم که همش تهمت است. الحمدلله از همه این ما الحمدلله خالی هستیم. ما آن چیزی که هست در آیت های قرآن، آن چیزی که هست در احادیث های پیغمبر خدا، آن چیزی که هست در مسئله هایی که ما و شما میخوانیم از مذهب ابو حنیفه، ما همون به سمع شما رسانیده ایستاده‌اند. از همه این تهمت ها هستند. این هیچ کدامش حقیقتی ندارد. اگر کدام اونها را شما دریاب میکنید پیش من بیارید، مثال اثبات کند، بعدا گوش کنید خان چی مثال چی جواب میگیرد و چی میگوید. دروغ است. و بچه بیزن حق دارد که پیش در آید. اگر عالم باشد حقوق دارد که نماز مردم خوانده دهد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی میرزا، از شما میخواهم که درباره حجاب موضوع میگذرانیدید در جمعه های نزدیک. خدا خواسته باشد انشاءالله این موضوع هم در فکر ما هست که در باب حجاب، در باب لباس زنها هم انشاءالله یک صحبت میکنیم. دوم اینکه درباره ترجمه سوره قاف موضوع میگذرانیدید که آن حالت این دنیا و آن دنیا را بیان میکند. از زبان شیرین شما شنیدن میخواهیم. سوم سوال این که منزل بابای آدم علیه السلام و ماما حوا در کجا واقع است؟ در قصه نوح علیه السلام آمده است که خداوند به وی امر کرد که آنها را در کشتی خود بار کن تا که آنها را زیر آب نماند. بعد از اینها آنها را کجا بردند؟ از شما عذر بسیار میخواهم که با این سوالهایمان شما را غم و دقت میدهیم. ما مخلصان اشدی از بازار کاروان در حق ما دعای خیر کنید که خداوند قلبهای ما را ممنوع از نور و یقین از ایمان بگرداند. خداوند عمر شما را هم دراز بگرداند. دوستداران شما نصرالدین و رستم و نام رستم خوب است یا نه مرا ببخشید حاجی شیرین گفتا. در اسلام بهترین نام عبدالله و عبدالرحمن است. بهترین نام همون نامی هست که به عبد اگر شروع شود، یا نامهای پیغمبر ما و شما به نام یاسین و احمد و محمود و اینا بهترین نام ها هستند. منزل بابای آدم در اصل در تاریخ ها میگوید، چه تاریخ تبری هم میگوید که وقتی که دنیا زیر آب میمان، خداوند به نوح امر کرد که حضرت آدم استخوانهاش با همراه ماما حوا بگیر تا که این آبی که دنیا را میگیرد این آب آب مقرری نیست، این بلکه آب عذاب است. یعنی این عذاب دارد تا که اینها از عذاب پروردگار خلاص شوند و اینها را همراه خود ببر. در اون تاریخ ها دیگر نگفت است که یعنی با بابای آدم و ماما حوا در کجا است، لیکن اینجا حاجی های هستند که زیارت کردن میگویند که در هندوستان است. یک حاجی دیگر او روز آمدن ما را زیارت، گفتن بابای آدم در بیت المقدس ما زیارت کردیم. برای همین من نمیدانم در کجاست، لیکن بسیارتر مردم میگویند که در همون هندوستان هستند. Тонистанаш ба мо ва шумо қадар шарт ҳам нест. Ҷойда бошанд, Худо раҳмату мағфиратшон кунад. Ассалому алайкум, домлои ширин баён. Ман як нафар мухлиси шумо аз шаҳри Душанбе. Ман бо наздикӣ оиладор шудам ва мехоҳам дар ҳаққи оилаи мо дуо кунед ва худи ман донишҷӯ мебошам. Бо эҳтиром, Эшони Ҷамолуддин. Худои меҳрубон ин ҳаёти ин Эшони Ҷамолиддина пурфайзу пурбаракот кунаву Худованд фарзандони солиму солеҳ насибаш бигардонад. Амин ё раббал оламин. Салом ҳоҷи муҳтарам ки фахри кӯлоби мо мебошед. Баъд аз салом ин ки дар бораи моиндарҳо як ҷумъаи худро ки хеле вақти зиёди худро сарф мекунад суҳбат мекардед, ки моиндарҳои бераҳм барои писару духтарони ҳамон шавҳари ӯст муомилаи бад мекунанд ва тангравиҳо мекунанд. Суҳбати ширин мекардед, зеро ҳамон тифлҳо гуноҳе надоранд. Ин барои ин гуна занҳо таъсир мебахшид ва аз Яздони пок саломатии шуморо хоҳонам ва дар ҳаққамон дуо кунед ки бандаи гунаҳгорем ва Худованд гуноҳҳои моро мағфират кунад. Илтимос дуо кунед, Худованд гуноҳҳои ин бандаро мағфират бигардониву Худо аз ҷамеи офатҳо дар ҳифзу амонаш нигаҳ бидорӣ. Амин ё раббал оламин. Ва дар бораи моиндарҳо ки албатта имрӯз ҳамаи шумо медонед, вақте ки як мард занаш аз дунё мегузарад, як зане мегирад, он дигар чунон муомилае дорад ки маҷбур мешавад ин мард аз ҳамон фарзандҳое ки дар хона дорад аз ҳамаи онҳо гузар кунад барои хотири ҳамин зан. Барои хотири ин зан аз 5 фарзанд аст, 6 фарзанд аст, чанде ки бошад ҳамаи онҳоро пеш мекунаду ҳамон хонаро соҳиб мешавад. Лекин ин хато ҳаст дар ислом. Ин бисёр хатои калон аст. Агар ҳамон зане ки вай агар худо тарс бошаду занӣ карданӣ бошад, ҳеҷ гоҳ ин шартҳоро намемонад ки ин фарзандота аз хонат берун кун, баъдан ман ҳамроҳи ту зиндагӣ мекунам. Яъне ҳеҷ гоҳ туро намехоҳад ӯ, балки ҳамон хонаи туро мехоҳад. Дар асл он тифлҳо ва он кӯдакҳо чӣ ҷои гуноҳ, чӣ гуноҳ доранд онҳо? Онҳо баръакс бечора эҳтиёҷ доранд дар оғӯши гарми модар истоданро. Онҳо ҳама дилшикаста шуданд. Онҳоро то ҷои ин модаре ки омад ҳамчун модар бояд навозиш кунад, бояд ки парастиш кунад, бояд барои онҳо дилтиӣ кунад. Расули акрам мегӯяд: ана ва кофилу лятим ҳаказа ва ашара биссабабати валвуста. Гуфтааст касе ки агар ҳоли ятимҳоро ғамхорӣ мекунад, касе агар сари ятимҳоро дастмол мекунад, яқин донад ки мисли анамин 2 ангушт бар ман дар рӯзи қиёмат наздик аст. Пайғамбари Худо эҳтироми ятимҳо мекарданд, бекасҳоро пуштибон мешуданд. Барои чӣ пайғамбари Худо бибинед, фақат зане ки гирифтааст ҳеҷ кадоми он духтар набуд ба ғайри Оиша. Ҳамаи онҳо соҳиби фарзанд буданд. Ба хотири навозиши фарзандҳои онҳо онҳоро никоҳ карда гирифт, фарзандҳои онҳоро навозиш кунанд. Бояд ин моиндарҳо бигем, ин модарҳое ки омаданд дар ин хона бояд ки чӣ хизмати дар мард кунанд, чӣ хизмати фарзандҳои ӯро кунанд, онҳоро ба воя расонад. Ман ола ҷориятайни ҳатта таблуға ҷаа явма алқиёмати ҳаказа. Боз ҳадис пайғамбар аст. Касе агар 2 духтарчара агар тарбия мекунад, рӯзи қиёмат меояд ҳаказа, гуфт пайғамбар бо ишораи 2 ангушт карданд. Касе тарбия агар 2 та кӯдака мекунад, бояд ки ин модарҳо кӯдакҳоро тарбия кунанд. Аз бигем аз тарбияи хуби мекардагиш боз фоидаи ин фарзандҳоро як андак пас иншоаллоҳ мебинад. Инҳоро дарбадар накунад. Инҳоро ки дарбадар кардӣ, он ҷавон аст, ба ҳама кор қодир аст, онҳо бероҳ мешавад. Он падар масъулият дорад дар болои ҳамаи фарзандҳо, ҷавобгар дар назди Парвардигор аст. Шоир чӣ мегӯяд? Мегӯяд: чӯбини ятими сарафканда пеш. Худо раҳмат кунад соҳиби тафсир Рӯҳулбаёна. Мегӯяд агар шумо мебинед ки як ятиме аз ҳисоби надоштани модар аст ё падар аст, сари худа пеша кардааст, сари хам дорад, чӯбини ятими сарафканда пеш مده بوسه بر روی فرزند خیش. وقتی دیدی یتیمی را بی صاحب است، آغوش مادر پدر میفارش، در پیش او یتیم شاعر میگوید به فرزند خودت بوسه نده، زیرا او یتیم وقتی که نگاه میکند مهربانی او فرزند، البته دل وی گریان میشود، وی غمگین میشود. برای دل یتیم غمگین نشدن شما فرزندهاتان در پیش یتیم ها نوازش نکنید. میگوید الا تا نگرید که عرش عظیم بلرزد همه چون بگرید یتیم. شاعر گفت وقتی یتیم گریان شد یقین دانید که عرش پروردگار در جنبش می آید. لیس منا من لم یرحم صغیرنا و یوقر کبیرنا. پیغمبر گفت از من نیست، گفت کدام مرد و کدام زن، آن مرد و آن زنی که به خردسالها اگر رحم نداشته باشد، اگر با این خردسالها اگر رحم نداشته باشد، چی مرد باشد چی زن باشد، لیس منا، گفت پیغمبر از ما نیست، از امت اسلام نیست. یعنی این کسی نباشد. باید که برای حیات برقرار کردنشان چیکار کنن؟ باید در بین یکدیگر محبت داشته باشند. چی زن کودکدار باشد چی مرد کودکدار باشد، باید که در تربیه یکدیگر روند. این جوانهایی هست که امروز زنهای 3 کودکدار و 4 کودکدار برای خاطر فرزنداشان نکاح کرده میگیرند تا که کودکهای اونها را ما نوازش کنیم. این بیرحمی است که وقتی که وی وارد خانه من شود، من به خاطر همین خیال زن بدبختی که سبب چند پراکندگی فرزندای من شود، من فرزندام پیش کنم و وی در آغوشم گیرم، وی به تو هیچگاه زنی نمیکند. زیرا این شرطی که وی مانده شرط اسلامی نیست.